ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар колхози Россия қарор дорем. аз ин тараф моси 46 микрорайон ва инҷо худи 46 микрорайон ва аз ин тараф бошад моси Султони Кабир ва рост ро ба сӯи текстил. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқомати ҷойгир аст, дар ҳамин блок. бисёр бад гап мезанем. рафт аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқомати дӯстони азиз мана ҳамин подъезд мебошад. аз 11 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 9 ошонаш ҷойгир мебошад. лифт кор мекунад, чипқатия. дар ин ҷо лифт, ҷои зинапоя ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. се хонага кардагӣ бо масоҳати 72 метри квадратӣ бе ҳисоби ду балкон дар 9 ошонаи бинои навастройка. худи бино дӯстони азиз аз 11 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. хона дӯстони азиз бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки ҳамаи хона, ҳатто то балконо, ҳамаи хона ба пуррагӣ вадинои теопли пол дорад дӯстони азиз. вадинои теопли поли қимат ва босифат кардагӣ. шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ва сеюм ҳуҷра. ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо балкон аст. тамошобинони гиромӣ, ҳоҷатхона, манамин котел ва ҳамом. термекси 80 литра аст. фишори обам баланд мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст ва дар наздикии хона ҳам мактаб, ҳам бохчаи кӯдакона, масҷид ва ҳар гуна мағозаҳо қарор дорад. ин бошад якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона. ин дуюм ҳуҷраи истиқомати ҳуҷраи кӯдакона мебошад дӯстони азиз. бино назди раҳи калонда ҷойгир аст, назди раҳи наве ки сохтмонаш айни замон идома дорад. бениҳоят як роҳи бузург мешавад. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқомати ҳуҷраи хоб дӯстони азиз. дар ҳуҷраи хобам низ балкон ҳаст. боз такрор мекунем. 72 метри квадратӣ бе ҳисоби дута балкон. резои хона бошад тарафи колхози Россияро нигоҳ мекунад. ҳам тарафи двор, ҳам тарафи колхози Россия. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. фақат ватсапи рақамҳои Россия кор мекунад дӯстони азиз. рақамҳои Тоҷикистон бошад, дастишон кор мекунад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, боз такрор мекунем. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва ба пурраги ҳамаи хона вадинои теопли пол дорад. дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ҷойгир аст. назди бинода айни замон сохтмони як роҳи бузург, роҳи калон рафта истодааст. баъди анҷом ёфтани ин сохтмон бениҳоят минтақа ва нархи хонаҳо дар ин минтақа боло мераванд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳоло ки сохтмон рафта истодааст, фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед. 720 000 сомонӣ дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, бохчаи кӯдакона ва масҷид, мағозаҳо дар наздикии хона қарор ҳастанд. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид ба рӯи кор. худо нигаҳбон.